чугуне ки ваъда додагӣ будам 3 нафара ҳаҷи умраро мекунам. Ҳамашона плакотшона додум, сертификатошона додум ва видеошона ва ҳангоме ки дар сайто мондум якчанд комментарияҳои асосие гирифтам ки ҷавоб диҳам. як апаи азиз монастанд ки агар шумо худоро мешинохтед, ҳақиқата медидед, дили садҳо одамона хун намекардед, ба хотири дидори Аллоҳ нони даҳани кӯдакомона харид кардем. Ай суханҳо бармеяд ки и апаи азизмон маҷбуран масалан барои ҳаҷи умра рафтан 8 каталог бояд садбалӣ мекардан. Садбал ин 1,500 сомон ҳамин қадар. Ин дар 21 рӯз ҳамин кора кардияна ва миннат кардиян ки мо барои дидори хунаи худованд мо ҳамин кор кардем. Апаи меҳрубон, аввалш ки барои ҳаҷи умра рафтан ман ягон условия мондагӣ набудам. Шахсоне ки гарантированӣ падар набори кастрюли 32,000 ки аз тарафи компания 1 рубл дагирифтанд, кадоме ки ҳамура мегирифт иштирокчии ҳаҷи умра шудагӣ буд. Шумо барои кор не, шумо барои дидори хунаи худованд, шумо барои нафстон ин кора кардагиед. ҳеҷ маҳал ҳеҷ кас шумо маҷбур кардагӣ нест. Шумо ақли худододагӣ худтон надоред. ҳеҷ маҳал кӯдаки ман гишна бошад, чиба ки ман як ҷо рафта харид мекунам ёки бисёр харид мекунам. ин кори фаберлика бепула мешавад. тариқи клиентский чат клиентода пешкаш карда савдо карда мешавад тариқи онлайн, ҳатто аз хона набаромада. Шумо танбалӣ болотон ғалаба кардагиед, болои нафс болотон ғалаба кардагиед, ҳамин кора кардагиед. ҳама он шахсоне ки садбалӣ кардан ва ё гирифтан туҳфаҳои гарантированишона аз тарафи компания. дуюм савол, ҳамин условия ки 8 каталог садбалӣ харид кунам, конечно худам пули каструла кор мекунам. мақсад ки да ҳамин пуле ки ман кардам, ман даже худам метавонистам ки пули каструла кор мекардам. ин маҷбурӣ набуд, ин ихтиёрӣ буд. компания барои ҳама аксияра як хел мондагӣ буд. барои чӣ? одамое ки условияро иҷро карданд, ҳам пешравӣ карданд, ҳам даволни, ҳам соҳиби туҳфа, барои ки ваё кор мекунанд. шумо ки кор намекунед, барои шумо ин қиин буд. сеюмаш ба худо дуруғ ай бечора группаи мо садбал задану 8 каталог набуриданд. компанияи фаберлик миллиардера, ягон каса то имрӯза фиреб кардагӣ неста. ягон занакои беақлу сода дар иҷа кор намекунанд. ҳама одамои баақли успешни кор мекунанд. компания чӣ аксия ки мемона ҳамаша аз рӯи қоида ҳамада мерасонад. соли гузашта як духтарак аз командаи ман звания консултантида 1 миллион рубл бурд кардагӣ буд. 1 миллион. анака нигоҳ кунед. шахсоне ки просто барои розыгрышу барои аксияҳои компания шумо талош мекунед, худтон маҷбур мекунед, шумо фақат ҳамун чиза мегиред. ман дар тӯли 4 соли корим дар ҳамин ширкати фаберлик ягон туҳфа бурд кардагӣ нестам. на ай драйв, на ай аксияҳои компания, ҳеҷ чи бурд кардагӣ нестам. лекин дар тӯли 1,5 сол ман миллион пул кор кардам. ҳар як маоши ман ин аз 1 миллион зиёд. ҳангоме ки шумо ҳамин бизнеса серьёзно қабул мекунед, худтон даю беминнату беягон гапҳои қабеҳ кор мекунед, худованд худаш бараката метиҳад. аллакай худованд мара барои шумо сабаб гардонд, фаберлика сабаб гардонд, ин баракат ай худи шумо вобаста. ин ай мо не барои ҳамин қабл барое ки шумо муваффақ намешавед, ягон каса гунаҳгор накунед.